Салом дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯзи видеои мо боз либосакҳои нав. Пеш аз сар кардани видео адреси мо барои шумо аниқтар мефаҳмонам. Нигоҳ кунед, Хилокский рынок. Ами тоғри монда остановка, ин тоғри омаем остановка, ми здание пеши кафе Иброҳим. Яъне мана женский мусульманский одежда Шаҳноза. Ами дута оинак, мана дари выход, а кухни дароид намешавад, а ҳамин дари выход дароид бо барои шумо қулай, яъне осонтар. Ами остановка ки мефурдоид, мефурдоид аввай тараф омадагиҳо, намин здание нигоҳ кунед. Ами Хилокский рынок плакат, ами круг аш, мана ами вай ки медароид, анаминҷа ки мана медароид, анамон главный бозори бозоро дар нашба медароид. Анами круг, анаминҷа ки дароид, мана здание мо тоғри мо остановка, ин тоғриҳо мо остановка. Агар аввай остановка буфурдоид, ҳамин лестница ки мегузарид, мана здание мо анаминҷа. Таин маълум. Мана либосакҳои новинка овардем, штапел, инҳо намазник неҳо, қати сатраш отдельно. 2000 нархаш, 2000 рубл. Мана пеш нигоҳ кунед, тиканаш беҳтарин, бовар кунед, ки ки омада ҳамин либоса қапад, бовар кунед, мегӯяд, ҳамин материалаш ёфта тид, барои ки тиканаш аҷоибот, ҳам хушрӯ, ҳам тагаш як намуд мулоим ки штапел аз 44 то 50 размер. Ами тани моделангиҳо размери 44, размер ба размер. Духтаро, метавонед як размер хоҳед, размери худтон калонтарша гиред, барое ки духтаро ки гирифтан гуфтан, ақдаш медароду атанаш надаромадо, барое ки полотно ш, яъне штапел аш ғафси хушро. Панҷ намуд ами расцветка ш аст. Сатраша нигоҳ кунед, калониша калони хушрӯ, отдельно ранги сатр мебандед. Инҳо яъне курта қати ромолаш. Бисёрҳо гуфтанд намазник, не, инҳо ҷудо румолаш, инҳо ҳамту куртаҳои мана обычный штапел акҳои фасонка дохтагӣ, гипюрчошу бина, чӣ хел нежный, хушрӯ. Мана тани модел ба марҳамат, анамин сохту намуду духти, яъне штапел о. Анамин духтарак размери ҳама майдаша пуштагӣ. Размера рӯи экран ба, расцветка ҳош рӯи экран ба. Ҳамин видеои мо кадом чи шумо маъқул шуд, скриншот кунед, номерои мо ватсап ман партоед. Мо доставка мекунем тамоми шаҳри Россия, ба шаҳри Новосибирск, ба тамоми шаҳри Россия, яъне доставка и мо тариқи почти Россия ҳаст. Духтаро, марҳамат, ки ба кадом расцветка ш маъқул, скриншот кунед, партоед, ҳатман мо отправка мекунем тариқи почти Россия. Ман ҳар рӯз, яъне, отправка мекунам тамоми шаҳр, ҳар рӯз отправка мо ҳаст. Анамин намуду сохту духти, яъне штапел о, беҳад гулакош нежный, гулакҳои баҳора. Инҷа ба штапел ои однато меовардем, вышивка, размерҳои калон, пешаш замок ча. Духтаро, барои ҳоҷиҳо, барои занҳое ки гуфтан куртаҳои размерҳои калон биёред, фасон биёред, марҳамат кунед. Скромный, панҷ намуд расцветка ша, ин як намуд сафедамо қати брюк ашинем, мо қати брюк аш, размери аз 50 то 58, 2000 рубл. Духтаро, нархи беҳтарин. Марҳамат, ки ба кадомиш лозим бошад, скриншот кунед, партоед. Тиканош тиканои беҳтарин, тунуки ва ҳоне беҷони бесафоне. Духтаро, ҳамаш хушрӯ, тиканош ба дараҷаш фасони хушрӯ. Инҳош кокетка дор, мана нигоҳ кунед, кокетка ша қади брюк аш. Инҳо брюк ошон васеъ, ки калона, поинаш манжетак, пешкош тугма. Инҳош бошад пешош замок. Духтаро, размерош калон калони хушрӯ духтагӣ, майдача не, размерои тангу инхене, чокош фасони хушрӯ, не, чокош ҳамаш ба дараҷаш духтагӣ, нағз, фасон. Тиканаша пеш бинед, чӣ хел тикан, белмандо, штапел и белмандо, беҳтарин тикани ғафси хушрӯ, размерҳои калон калони хушрӯ. Духтаро, размерҳо рӯи экран ба, ки ба кадом расцветка ш маъқул, скриншот кунед, партоед, номерои мо ватсаби ман ба, доставка мекунем тариқи почти Россия. Одаме ки дар шаҳри Новосибирская, метавонед омода пеш диду почта харидорӣ кунед. Сари видео ба ман адреса нишон додам, кадом, яъне мо куҷоба, яъне магазиномо, дукономо кадом адрес ба: Хилокский рынок 3Б. Мана тани модел бу, марҳамат, нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯ. Анамин тани моделанги расцветка ҳо ҳамаш ҳаст, панҷ намуд, яъне расцветка. Духтаро, инҷо бас бо полотно ҳои беҳтарин оварда, тиканаш, бовар кунед, аҷоибот, ғафси хушрӯ. Пеш, марҳамат, тиканошо нигоҳ кунед. Ҳозир чӣ хел ман пеш нишон додагӣ, ман цвет ошо барои шумо нишон додам, ки кадом цвет о тиканаш беҳтарин тикан. Ткани белмандои штапели ғафси хушрӯ. Ҳамин штапеле ки гиред, ки тагаш сафед бошад, духтаро, донед, ки штапели беҳтарин материалаш. Материалое ки тунуки бенур бошад, худаш ҳамин видеоба маълум, ки клетка клеткачи безеб метовад. Ин штапело беҳтарин штапел. Ёнаш ба қисмак вайдаровард, ки ку стилои ҳозира, моддои ҳозира барашба махе чоки сиёҳ дароварда, ки лекин фасони хушрӯа. Размер а 50 то 60 ай, духтаро, наличка ҳаст. Размерҳо ҳозир ба ҳаст, барои ки ҳои нав получать кардем. Бовар кунед, хай долларо бардоштагӣ савдогаро аллакай ҳама медонанд, беҳад якбора долларҳои бардоштем. Хай мо хай доллар ки бор мегирем, камтар хай борхарид душвортар шуд, неки мо ҳамон ҳаракат мекунем, ки нархҳои дастрас барои шумо монем. Мана анамихе то поёна пешакош тугма, тугмаош рабочий, ёнакош қисмак сиёҳ. Мана михе духтагӣ, анамин моделакаш михе гребончош стойкачи хушрӯ, духтаро. Пешаи грудаш ба мана посадка дод, ки бемалол грудо свободно меистад. Хе қаппида кашола кара намеистаду грудо бисёриам ки танг мебиёд. Не, инҳо ёнашам хушрӯ посадка даровард, ки барои ки свободно истад. Ами ҳама расцветка, ки рӯи экран бинед, наличии ҳаст, духтаро. Ами размери 50 пуштагӣ 50, ҳама размери хурдаш 50. Митани моделанги инҷа ба ҳаст ба михе штапело турецкий стило, духтаро. Штапел белмандо, неки аҷоибот, ғафси хушро. Инам нигоҳ кунед, а пеш тикана бинед. Ина ман просто видео кардам, бе ягон фонарики телефон, обычный видео кардам, ки барои светаш шумо ба маълум шавад. Ами свет читин видео баҳай анами хел, барои ки ман ябо светаши қош карда дидам, ябо бе свет гирифта дидам, ки барои шумо светаш маълум шавад. Анами чӣ хел светанда ҳай, анами хел. Мана барои грудоша вай кара духтагӣ, ғафсакак хел, поинаш як қисм парпар, стили последний, яъне 2023 турецкий стило, духтаро. 1500 рубли, аз 44 то 50, яъне ки большой мерка, калон калони хушрӯ, духтаро. Ами тани манекенаги размери 44 шу нигоҳ кунед, чӣ хел калони хушрӯ. Тани моделба михе стилакҳои фасони хушрӯ, стили турецкий. Марҳамат, ид мана наздик омсоз, идакоба гирифта, духтарако. Марҳамат, фасонака хушрӯ, либосакҳои фасон пошед. Нархҳои мо нархҳои беҳтарин, духтаро, бовар кунед, мо тамоман нархҳои монда се чор нест аст. Ҳамин нархҳои мо ҳамаш дастрас, якуним ду. Хай овардем либоскои турецкий, тройко се фурӯхтем, ҳолоам ҳаст бо хай ҳама размер нею, мондагӣ бо размерҳо ҳаст, лекин нархҳо беҳтарин. Либоское ки рӯи экран бинед, ҳамаш наличии ҳаст, духтаро. Размерҳои рӯи экран ба нархҳош рӯи экран, размерҳои калонто 56-а ҳамаш ҳаст, наличка, яъне ҳаст барои фурӯш. Ки ба кадомиш махсус скриншот кунед, партия. Доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шад. Доставка 400-450 рубл, барои ки почтаҳо қимат шуд. 350 рубл ба почта нест. Бисёриҳо харидорӣ кунанд, пешвақт ҳама харидорӣ мекунанд, 300, 350 мегирифтам. Хай навистам 400 яки бор дута гирам 500 рубл, а весаш зависит. Барои чӣ ин хел шуд? Барои ки чӯба пеш ин хел набуд. Хай ку бовар кунед, намедонам, а кадом сабаб бошаду, лекин ҳозир аз 400 боло, 400, 450 рубл почта пули. А дига ҷоҳоям заказ кардги бошед, худотон медонед, чанд пул почта пулӣ мегирад. Вақте ки ман почта равон мекунам, а ягон кас масалан пули пакет гирам, пули ягон чи намегирам, обычный пули почтаи мегирам, равон мекунам. Бовар кунед, ҳар як пакети почтаам 70 рубл, 80 рубл меистад, барои ки одаме ки кор кардаги почта ки усел кардаги ягон обычный ҳамту масалан харидоро медонанд нархи почтаю пакет пулиша. Штапел, духтаро, то размеро 58 қити брюкаш, брюкош сиёҳ, михе кашодаки хушрӯ, ҳамаш михе ёнашанда беши груданду посадка дода духтагӣ. Пас ягиша нигоҳ кунед, ми размери 52. Ҳама расцветка ки рӯи экран мебинед, наличии ҳаст, беҳад фасон. Анамин моделако аҷоибот, анамин чор намуд моделе ки мо гирифтем, беҳад фасони хушрӯ будааст, барое ки дина духтарое ки омада харидорӣ кунанд магазин, беҳад, бовар кунед, таношон ба шишта, ҳама цветашам рости дина духтаро поштан, занакои калонбам беҳад фасон шуд. Занакое ки калон гуфтанд, Моба хай ва бовар намешавад, ё ки вай мегуфтам, як бор амина пӯшид, чӣ хел мешавад. Ҳамин дарозиш маъқул шуд, китфош маъқул шуд, гиребонош маъқул шуд, гуфтан, гирифтан. Беҳад зебанда барои занакҳои калонам, аҷоибот, хушрӯ омадина. Хай, ростӣ, бо хай одаме ки мегирад, пӯшад, бо ба чишматон бинед, бо дига намуд. Барои ҳамин метавонед бемалол ба ҳузур харидорӣ кунед, духтаро. Либосо беҳтарин, качестваш беҳтарин. Ҳама расцветкое ки рӯи экран мебинед, налички ҳаст, яъне наличии ҳаст барои фурӯш. Инҷо ин бо штапели нав овардем, то 56-а, духтаро, амхе калони хушрӯ, 1500 рубли. Бо штапели 1000 рублаҳомо ҳаст, духтаро, барое ки бисёр получать кардем мо. Бовар кунед, хайми видеои карама, видеое ки распродаж буд, карам, худам омда натонистам магазин ба асаби ки хай майдикамай, ҳама медонад. Барои ҳамин занакҳое ки бисёр суроғкор омаданд, модаро, хай, бахшиш, набудем, ҷои ман ба дига кас савдонда будам. Барои ҳамин марҳамат кунед, ҳоло ҳам ҳаст, ҳоло ҳам отправкаомо ҳай ҳама шаҳр ба. Мана, лозим бошад, штапело, материалаш, бовар кунед, аҷоибот, беҳтарин. Ина живой видеошам ҳай. Калон калони хушрӯ духтагӣ, васеъ васеи хушрӯ духтагӣ, майда майда не, духтаро, калони хушрӯ, аҷоибот, бо гулакош апеш зинда зинди хушрӯ. Безрукавка, духтаро, безрукавка, ду намуд безрукавка овардем. Видео накри, аллакай рости чиқша магазин фурӯхтем. Безрукавкаҳои дарози хушрӯ, хе пешакаш пишташандам, хе значоки фасона. Ина чиқа боз занако амина кофта гаштагӣ будам, барое ки чанд боро вайсола видеоҳом скриншот кара пафтан, ки апа, ҳамин биёред, марҳамат. 50 то 56 размеро, калон калони хушрӯ. Инаш бошад, мана, короткитараш, размераш а 50 то 56-а, 1500 рубл. Инам нағзака ки хе кӯтатари абҷир. Бо анахе кардиганчаҳо овардем, духтаро, аллакай тамом шуд, сафеда кош буд, ҳамаша фурӯхта тамом кунем. Видео кунибам, бовар кунед, успеть накардем. Мана либосое ки мо барои фурӯш гузоштагӣ, мана видеошо дидед сари ваянда. Манам хел Сингапур двойкачаҳо, 1500 рубли. Камтар мағозаи видео кара гузаштам, духтаро, ки ба кадом чизаш лозим, скриншот кунед, бо нархша мегӯям, ҳамаш, яъне видео карагию бо хостам, ки наличка кадом чие ки ҳаст, мо ба барои шумо видео кунам. Манам хел двоечкаҳо, двойкаҳо, яъне штапело, ҳамаш ҳаст. Манами дар дарои мағоза, мағозаи мо майда ҳак, духтаро, калони хе вай не. Бисёриҳо видеонда дидиам, омдам, вой, мо калон фикр кардем, не, майда ки ҳамин вай майда чи, ҳама чиза шай, шукри Худо, ҳама чиза шай. Тасбеҳҳо, духтаро, тасбеҳҳои электронӣ, набор, наборо 200 рубли. Тасбеҳҳои электронӣ майдачаҳо 100 рубли, калонои 99 тага 200 рубл. Мана инҷа ба шапочко, шапочкои пешаш круглый, пешаш иксак, мана пешаш чишташ лента доро, ҷои намозо, ҳама чи ҳаст, духтаро, шукри Худо. Майдача бошадам, то чени имкон ҳама чизакое ки занҳо ба лозим оварда мондем, духтаро. Шарфҳои турецкий хебе, шарфҳои дубайский 1100, турецкиҳо 700 рубли, 1300 рубла готовиҳо моҳай, 400 рубли однотонныйҳо ҳай, 500 рубла. Мана хе рулончаҳо ҳаст, духтаро, мана 500 рубла рулончаҳо мо, ҳама расцветкаҳош ҳаст, духтаро, барое ки мо ино беҳад бисёр гирифтагӣ. Хебе тоза камтар. Мана мо косметика ҳаст, косметикаҳоям, румолако, мана хебеча, шапочкоя, пишти сарбанак, румолчаҳои 250 рубла, калон калони, гулакош аҷоибот, хушрӯваҳоям. Мана куртои видеокро мегузарам, нигоҳ кунед, майда чи бори как магазин, хел якта одам гирдашанда чағ занадам мешавад. Яъне барое ки бисёриҳо гуфтам, ва калон будааст видео ба калону некин вай. Шукри Худо, ман ҳамақа чиз бурд, яко то чени имкон тонистагиҳо мо ҳамин. Иншоаллоҳ, хай, Худованд кучу қувват диҳад, бо оянда, иншоаллоҳ, бо дастгирии шумон шояд калонтар мекунем. Ами либосҳои калон, штапелҳои калон, румолако, мана румолчаҳо, румолома беҳад бисёр выбор, духтаро, беҳад бисёру бисёр. Камтар румоло видеогириш душвортар аст, ки магазино мо камтар ҳам майда, ҳам видеогирӣ румол беҳад қиин. На танҳо хай магазинанда буд, хонанда мемхе буд видеогирӣ, барое ки ҳар якина сари манекен ба каш пӯшон, гир тах кун, ин вай одам дар обрӯ. Барои ҳамин бо иншоалло видеоҳо мекунем тез тез. Румолако, румоло выбор беҳад, беҳад накис бисёр. Мана новинкаҳои последний инҷа ба духиҳо, ҷои намоз. Духчаҳо, кремои гелои вай, алой, шампун, тушо, мана ваҳо, сӯзанакое, ки сатр ба зада мешавад, мана рулончаҳо. Инҷа кнопочный румоло, кнопкадор ва шапкачашки, атласноё беҳад гусиям ку, выбор бисёр, духтаро. Румоло ба дараҷаш бисёр. Мана атласноё бо площадкарем барои ид, духтаро. Қати шапчикаш бина, чиқа расцветкаш беҳад бисёр. Расцветкаҳои нигоҳ кунед, инҳо 600 рубли, қати шапчикаш ҳамроҳи худаш. Румолако, балаква, шарфо. Ҳамин видео мегӯям, ки шумо маъқул шуд, духтаро, скриншот кунед, партед. Румолои калон барои холаҳо, модаро. Анамин буд имрӯза, яъне видеои мо, духтаро. Ки ба кадом расцветкаҳо ҳамин видеои мо маъқул шуд, скриншот кунед, партоед.